Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстони азиз, ҳамаи шуморо, ҳамаи мусалмонони рӯи дунёро бо моҳи шарифи Рамазон табрик мекунем. Ба шумо имони мустаҳкам, баракат дар хона ва корҳоятон орзумандем. Ва бигзор ки Аллоҳ орзуҳои неки мову шуморо амалӣ гардона ва рӯзаи гирифта ва намозҳои хондаи моро ба даргоҳаш қабул гардона. Ва бигзор ки дар ин моҳи бузург гуноҳҳои мову шуморо бубахша. Ман низ аз ҳамаи шумо дар ин моҳи шарифи Рамазон узр мехоҳам. Агар ки ягон вақт бо ягон сухан ва ё ин ки бо ягон рафтори худ шуморо ранҷонда бошам. Рамазони карим муборак. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари UFC Билол Муҳаммад ҳоло ҳам намедонад ки барои чӣ то ҳол ба ӯ муҳорибаи унвонӣ надода истодаанд. ман 8 ғалабаи пайдарҳам дорам. ман аз 13 муҳорибаи охирони худ дар 12 тоаш ғолиб шудагиам. ман ҷангварони оддиро шикаст додагӣ нестам. ман ҷангварони рейтингиро шикаст додагиам. ман аз ҳамаи ин шахсҳо дида зиёдтар ғалабаҳои рейтингӣ дорам ва ман дар таърихи вазни миёнаи UFC аз рӯи ғалабаҳои пайдарҳам дар ҷои 4-ум қарор дорам. аммо номи маро дар вақти муҳорибаҳои унвонӣ намегиранд. вақте ки Дана Вайт баромада мегӯяд ки Колби Ковингтон довталаби навбатӣ аст, ин чиз ягон маъно надорад, гуфтааст Муҳаммад. дӯстон, дар ҳақиқат агар аз рӯи ғалабаҳо рақибони рейтингӣ гирем, пас Билол Муҳаммад айни замон аз ҳама зиёд сазовори муҳорибаи унвонӣ аст. лекин чӣ гуна ки мебинем воқеиятан номи ӯро барои муҳорибаи унвонӣ намегиранд. ҳамчунин бояд қайд кард ки Билол Муҳаммад муҳорибаи навбатии худро метавонад ки зидди Шавқат Раҳмонов гузаронад. оиди ин чиз президенти UFC Дана Вайт хабар дода буд. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Дастин Бриллиант Порье оиди реванш бо Ҷастин Гейҷи фикрашро баён кард. ин муҳориба маро маҷбур мекунад ки асабонӣ шавам. вақте ки номи рақиб маро асабонӣ мекунад, ин чиз ба ман боз ҳам зиёдтар мотиватсия медиҳад. масъана ҳамин гуна муҳорибаҳо ба ман даркор аст. вақте ки гап оиди муҳориба бо Ченли рафта буд, ман хавотир шуда будам, чунки медонистам ки муҳориба бо чунин рақиб чӣ гуна хатарҳо дорад. ва оиди Ҷастин Гейҷи низ ман ҳамин чизҳоро ҳис мекунам. агар ки ташкилот ба ман реванш бо Ҷастинро пешниҳод кунанд, пас бо эҳтимоли калон муҳорибаи мо баргузор мегардад, гуфтааст Порье. хотиррасон мегирем ки дар якум муҳорибаи онҳо Дастин Порье дар 4-ум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда буд. чӣ гуна ки медонед, чанд муддат пеш Нурулло Алиев баъди аввалин ғалабааш дар ташкилоти UFC ба ситораи нави UFC Пэдди Пимблет визв дода буд ва шаби гузашта Нурулло Алиев ана ҳамин аксро чоп кард ки дар ин акс дида мешавад ки Пимблет дар ин суханҳои Нурулло лайк гузоштааст, яъне даъвати Нурулло ба муҳориба ба Пимблет писанд омадааст ва Нурулло ин аксро дар Твиттер чоп карда UFC ва Дана Вайтро ба қайд гирифта рафтем навиштааст. ногуфта намонад ки айни замон Пимблет осеб дорад ва ӯ хабар дода буд ки охири сол ба октагон бармегардад. ана Нурулло Алиев боша як муҳориба баъди Рамазон ва як муҳорибаи дигар моҳои октябр гузаронидан мехоҳад. аммо дӯстон, ма фикр мекунем ки барои муҳориба бо Пимблет Нурулло Алиев зид нест ки охири сол муҳориба гузаронад. шумо дӯстон чунин муҳорибаро дидан мехостен ё не? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чанд соат пеш топови ҷангвари вазни миёнаи UFC Пауло Коста хабар дод ки рақиби навбатии ӯ Ҳамзат Чимаев шуда метавонад. аз рӯи суханҳои Коста онҳо бо UFC шартномаи нав мебанданд ки яке аз шартҳои ин шартнома муҳориба бо Шон Стрикланд моҳи май ё ин ки муҳориба бо Ҳамзат Чимаев моҳи октябр дар Абу-Даби ҳатмист. ман ҳоло ҳам дар шартнома имзо мондагӣ нестам, аммо мо бо UFC оиди маблағ маслиҳат кардем. ин кори осон набуд ва мо кори хеле калонро паси сар кардем. UFC мехоҳад ки муҳориба бо Чимаев ҳатмӣ бошад, аммо ман мехоҳам ки ҳар дуи ин муҳорибаҳоро гузаронам. барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Коста. хотиррасон мекунем ки байни Ҳамзат Чимаев ва Пауло Коста муноқиша шуда буд ва муҳорибаи онҳо маънои хуб дорад.
дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.